ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватон, заминхаро, мошинхаро, квартирахаро, ҳама каса созен хубен. Навори хонаҳои Душанбеаи Шеройнар фақат аз шаҳри Душанбе. Я чира мегум, ҳамун нафарое ки наворои моро медизен дар каналотон мепартоен, хоҳишай ҳаматон ин корро накунен. Мақсад нигоҳ куненда ҳамин мардум ба як умед тамошо мекунад ки ягон хонаи арзон биёбем. шумо мегирен дар каналотон мемонен, савдо мешава, ира тамошо мекунад мардум, подписчикои ма тамошо мекунад, баъд занг мезанад ки савдо шудагиай. Хулас монен кормо накунем бача азиз, хоҳишай ҳаматон. Каналтонро жалбат мезанем, маҳкам мешава, меҳнатотон ҳайф мешава бача азиз. хоб барои реклама пешакӣ муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона чизе бошад ро реклама мекунем, фурӯша мегузорем. хонаҳо фақат аз Душанбе ҳай. Тамошо кунед, 10 дона хона ҳай. арзоноша навор кардем, бинен. фақат дӯстон ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ наворда лайкора биҷиқен. дар канали ма подписатсия кунен. подписатсия зангуларо вуса кунен. вақте навор кардем смс меравам. ҳамин диққат огоҳиро бихонен. эҳтиёт чен ба ҳар кас сумроӣ накунем бача азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз кишад тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба ҷузистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори туристон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Саудо ТВ занг зада рӯй кунен, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. ва дӯстон мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшие ки дар канали Саудо ТВ тамошо кестен. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира ҳай. тамошо куненда гирду атрофша анаи ду хонаи 50 метри квадратӣ. хоб баъдан дар дуюм этаж қарор дорад. дар ноҳияи рӯдакӣ назди бозори Сафина да қарор дорад. барои маълумоти пурра дар рақамҳои дастию WhatsApp мегузорем, занг мезанем, мегӯем ки аз канали Саудо ТВ гирифтем. ҳаракат кунем ки навороро дӯстон аввалша тамошо кунен, чунки бисёр одамо мегиранда рӯбардор мекунанд дар каналҳо, дар TikTok, Instagram мемонанд. хулас успед кунем ки савдо нашаванд. охи 250 000 сомон нархш. маълумоти пурра ҳамроҳи соҳибмулк рақамҳои дастии WhatsApp мегузорем, чахчах кунен. 250 000 сомонӣ ки дорои 50 метри квадратӣ духонага ҳай. ба доллар 22 700 доллар боз савдо мешавад. документ дора, ремонти замонавиай, савдои созам мешавад агар ки аз канали Саудо ТВ занг занем. бародар азиз, марамат боз маълумоти пурраша бигирен, лайкора биҷиқен, дар канали мо подписатсия кунен. вақте подписатсия мекунем бача азиз, ҳамон зангулаша вуса кунен, мо навор мекунем, навори беҳтарин, навори пагоҳинамон ки 22 апрел мешавад. навори хонаҳои аз ҳар як гӯшаву канори Туркистон мешавад. имрӯз хонаҳо вусеъ аз Душанбе шид, пага аз Куло, Фархор, Восе, Ювон, Ваҳдат, и тараф Ҳисор, Хуҷанд, хулас аз якчанд гӯшаву канори Туркистон хонаҳоро паго навор мекунем, тамошо кунем. хоб баъдан дар ҳамун комментария нависен аз куҷо то чанд сомона, аз кадом территорияҳо хона дар корай, или замин дар или квартира дар корай, нависонен. худо хоҳад аз рӯи комментотон ҳаракат мекунем ки навори баъдинара пешниҳоди шумо бигардонем. бародар азиз, баъдан нафарое ки замин мехарен ё ки аренда комнат дар кортонай ку, оиди ин масъала дар WhatsApp ман нависонен, эълонгузорӣ мекунем. нафарои доштагӣ шумода чӣ зангават мекунад ва иншоалло баъд кортон аввал худованда ба мо сабаб мешавад, буд мешавад бача азиз. фикротона ҳатман нависен ки аз куҷо то чанд сума хона, замин, квартира, мошин дар корай. иншоалло комментотона лайк мемонема, баъд аз рӯи комментои шумо хонаҳоро пешниҳоди шумо мекунем. бародар азиз, ва дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшие ки дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ рӯй кардан аз Ҳисор. ҳамин як хонаи Ҳисор буд, далши хонаҳои Душанбе. Ҳисор ҳам ака ҳамун
наздики Душанбе. Шаҳри Ҳисор маҳаллаи Уртабуз Ганҷрез меган ку амуҷа. 235 сотих замин, 2 дар хона, нархи соз 140,000 сомонӣ. خب با معامله داره، کلیدار داره، بانیا داره، حجتخانه داره، آب سوی داره، نزدیکیش مکتب داره و اپتیکا داره. حجتو باشه همه 100% 100% میگه حجتوره 140,000 سامانی. معلوماتی پرشه زنگ زنین در واتساپ یا که دستی بگین که اکا نومراتو از کانال سعودو تیوی گرفتم، اکا خودش خدمت میکنه. همین نوارای میبینین در یوتیوب، تیک توک، اینستاگرام ریکلامش میکنیم. حرکت میکنیم که در کتابداری مدت فروخته بتیم، باز سمبولی دزدکا میگیره، نوارش میکنه، رنگی بای بای بوری. میگذاریم به سیومین خانه فروشی. خانه فروشی نزدی حولگی دارای 3 سوتیخ زمین، 3 سوتیخ زمین با حولی 2 حجره یکنین حولی چرا فسونا خشروک در رودکی ای نوهای رودکی در شهر دشنبه. درختاش کلان شید. مردم محله هم از زندگی داره. سروشنا بهترین جا برای زیستن، برای زندگی کردن. مقصد آرامانه جاهای. 2 خانه فسونک، 3 سوتیخ زمینک، گیردش زبور گرفتگی، نرخی سوز 320,000 سامانی که باز از نامی کانال ما زنگ داریم بچه عزیز. بعدن بعضی خانه هایی که مثال زنگ میزنن کشتگی بچه عزیز و یا موجود فروشان که بسیاری بعد ناراحت شون میکنه. هم پسید نیروز ای کانال ما به حد خانه های انشاءالله بسیار سودا شده. مقصد طلبات که زیاد شید خانه ها تستر سودا میشه بچه عزیز. میگذاریم با چهارمین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که 2 خانگاه کوارتیره دارای 33 متر کвадрати در یکم اتاژ 33 کвадрат متر شهر دوشنبه رودکی ناحیه پاورات لنینگراد قرار دارد. دومی نوسترویکا ремонти хушрӯҳа кардусун азиз. خلاص ремонташ замонавӣ кардагӣ бо нархи замонавӣ боз. ба сумми тоҷикӣ ҳозир мегум контракт тамошо кунед хонара, баъд наршага мезанем, мерем мехаренеш. мегӯем ки аз канали Саудо ТВ гирифтам. хоб ба доллар 28,100 доллар ба сумми тоҷикӣ хидмон 310,000 сомонӣ. дар 310,000 ҳамин хонаро метавонед бихарем бародар азиз. ана хона, мана хона, каси мегира ошиш шава. лайкҳоро биҷиқен. лайкҳо беҳад камай. мақсад наворои ҷолиб бисёр шидестае, не ки дастгирӣ систай. навори узбеку боша я намуди дастгирӣ мекунам, баробари просмотр лайка ёфӣ. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ имрӯза. хонаи фурӯшӣ амирӯза наворда хонаҳои арзон бисёр шида, баъд зурзурош бисёртар шида. бовар кунен хидмам роҳат кардам. 2 комната дорои 4 сотих замин душанбеда девдара гуфтани ҷоҳай ку медонен амҷара ана ҳамуҷа қарор дорад. дар девдара ҳай 4 сотиха 2 хонага. салом алейкум мардум мега хонахаро подписчикои акаи Саудо ТВ. замин дора 4 сотих, 2 дар хона дора, ҳамом дора дар дарун ҷои ҳамомаш. хулас беҳтарин ҷо 320,000 сомонӣ ҳай. маълумоти пираша акақати чахчахкини хитон бигирен. навор маъқул шуда боша дар ҳаму комментария нависен ки Саудо ТВ ба пеш. агар рақами 5 бозанен бо гарани хирсан мешем бачаҳои азиз. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорои 2 сотих замин ва 4 комната ҳай. анаи хона дар Корвон ай Душанбе дар Корвон. ассалому алейкум бародаро хонахарои муҳтарам. дар тарафи бозори Корвон дар гравзавод қарор дорад хонамон. ягон новостройка боша агар дар даруни шаҳр алишам мешавад. хел ба сумми тоҷикӣ 350,000 кардем ки боз камбеш савдо ҳам мекунем. рақамошон барои тамос ахириш 63 61 занг занен. 4 хона 2 сотих замин 350,000 сомонӣ маълумоти пара алиё кунем бача азиз. хоб баъдан чӣ гуфтанем дар ҳамун комментария баъзеҳо мерасад ки Саудо ТВ хонаҳотон беҳад қиматай. ҳамин чизе ки мемонем ҳаракат мекунем арзоношо монем бача азиз. аида мақсад
арзонаш боша бо мемонем, не ки чико кунем, ҳами қай хонаҳо беҳад қимат айдишан меда. Ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира. Хоб банами дом да қарор дорад. Дукомната квартира дар сеюм этаж, 45 метри квадратӣ, Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, духонагаи фурӯшӣ дар ошёнаи сеюм, бинои сеошёнага мегӯяд дар назди хоб дарвозаи ҳафтуми Корвон, плюс дар назди роҳи Калон. Об ва барқаш доимӣ, техпаспорт дорад, ремонти хушрӯи замонавӣ кардагӣ. Ду хонаи 45 метри квадратӣ, 365 000 сомонӣ нархаш. Касе ки мехоҳад дар WhatsApp рақамҳои 8989 ахири номерои акаҳай бигирен, чахчах кунен, мавқеъ боша бихаренаш. Аз мо навор кардан, аз шумо тамошо кардана, маъқул кардаву харид кардан бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Я савол бутем бачако. ҳами ҳастаи нафарое ки аз канали мо хона харида бошаву ё ки хона фурӯхта боша. ҳамин хели нафаро боша, дар ҳаму комментария нависен, дар дигар нафаро мотиватсия мешавад мақсад. Хоб квартираи фурӯшӣ духонага квартира дар 46 метри квадратӣ, ҳафтум этаж, хоб шаҳр Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, 250 000 сомон нарх. Хонаи коробка дӯстон азиз. Телефон WhatsApp шона мегзорем, маълумоти пурраша мегирем. Доми новостройкаи 11 этажа. Хонамон дар ҳафтум этаж, документ дорад, ремонт коробкаҳай ба $22700, ба сумми тоҷикӣ 250 000 сомон ки боз савдо мешава. Марамат маълумоти пурраша WhatsApp дастӣ мегзорем, занг занем бача азиз. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. Боз квартираи фурӯшӣ коробка ҳастае ки дорои 51 метри квадратӣ. Ана тамошо кунед. Дукомната квартираи коробка, ҳафтум этаж, 51 квадрата, Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, фурӯшӣ дар повороти Ленинград назди масҷид. Дом дорои 10 ошёна мега, ҳафтум этажда қарор дорад. Хона дар ҳафтум шаҳр, хулас ҷойгир аст. Маълумоти пурра бо телефон рақамҳои 53 64 да занг занен. Нархаш 276 000 сомонӣ ҳай. Дар 276 000 амира метавонед бихарен ки ду ҳуҷраи 51 квадрат ҳай. Нарх навои хонаҳои Душанбе бовар кунед дӯстони азиз, акои азиз, рӯз то рӯз қимат шидесае. 1.5 сол пеш и хеле набуд. Мо ҳамун 1.5 сол пеш мақсад навори хонаҳоро сар карда будем. Хонаҳое ки ҳозир 400 таан, 280-300 000 буд. Ҳозир қимат шид. Даҳумин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. Боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ. Ваҳ бача ҳавлиро бинед бача азиз, чӣ хел кафел, дарвозаи зур, деҳаи обод, нархи зурне ки се комнатаи 2 сотиқ замин дорад. Ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. Салом алейкум мардум мега. хоб условияҳои зурай. хоб кухни, баня, ҳоҷатхона ҷудо мега. хона хоб наздикӣ ба поликлиника мега. Мактаб, заправка, маршруткаи 45-56 мегзарад пешаш. хоб хулас нарх 490 000 занг занем бача азиз. навори мо тамом шид. раҳмат ба ҳаматон тамошо мекунем, вақт мегзорем дар канали мо. барои реклама рақамҳоро мегзорем. замин, мошин, чизе боша рӯй кунем, реклама мекунем. ҳамин ҳаракат мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта бутем. лайкҳоро монем, поддержка кунем. тоқи тамошо карда боша нависен ки тоқи тамошо кардем. обод бошен. раҳмат ба ҳаматон бача.